Алайкум салом, алайкум салом. Созин, саломатиҳо хуба, иншолло. Алҳамдулилло, соз, худоро ҳазор бор шукр, соз. Шумо созин, хубе, иншолло. Ами овоз ма хушро оместа начаспид. Овозам начаспида ягон. Эфир хира неста, ранге ки ози бигӯем, ки камтар ҳаво безебай, танира чароға кай, ана борон боридесай. Ҳар вақт ман эфир мекунам, борон меборад. Медонем, ки вақти борон бибора, ҳаво абр бошад, камтар интернет безеб мешавад. Ози овозам хуб оместа, ба фикрам. Чира? Борон боридеста? Эй, таваккал ба Худо, но қазо намеои ҷака. Наврӯз Сафаров, алайкум салом. О, брат, инама ки ғарибӣ дорем. Ҳама каса созен, хубе, иншолло. Бобош мудам. Аҳмадҷон. О, инамиҷа тарафи чӣ даем, бели бели дача даем, бародаро. Ям борон боридесай, ки тарафи бели дача. Мост ки гап нест, бираҷон. Шуморо Худованд нигаҳбон бошад. Кадом кором, брат? Боз бародаро ҳама ҷамъ шаванд, иншолло. Баъзеҳо медроянд, боз сразу намеброянд. Бозе ҳама ҷамъ шавад, дар нашоти яда бародаро. Эй Аллоҳ, хайна мо ҳам намурдем, тарафи Россия омадем. Хай, акаи муҳоҷират бихел бигирем, не только тоҷико, тамом давлатҳое ки пешрафтаанд, ай ҳама ҷиҳат пешрафтаанд, анвоам муҳоҷир доранд дар дигар давлатҳо. Ина бигирем, Германия худаш давлати пешрафтаам, ки тарафи Америкадан муҳоҷир дорад. Любой ҳами давлат, туркҳо ҳам тарафи Германияда муҳоҷиратдан. Чӣ гапа иҷода? Ҳози бародаро ҷамъ шаванд. Созӣ. Худоро шукр, шумо созем, брат, хубем, шом бахайр. Раҳмат, шоми шумо бахайр. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Лайк кума бахайр, шербача. Гап нест, зинда бошӣ. Ҳамин лайкҳои шумо аю дастгирии шумое, ки мо бо камтар пеш мерем. Аки як чия, бародаро, ки ҳакма шарт нест номша бигирам. Ҳаста яхе блогерое, ки подписчикошон беҳад бисёра, ака, бигӯям, аз 100 000 болоай. Даже ман менависонам, ба худо, дар Ватсап ҷавоб намедиҳад. Ҳакма номша намегирам, якта нест, чандтай. Ба худо қасамай ку ҳастай, ман намехоҳам номшона бигирам. Барое ки ман аввал гуфта будам, зери ягон блогер ягон гапи лишний чӣ намекунам, то лезить накунам, ман лезить намекунам. Баъзеш ку аз 100 000 боло дорам, дигар ягон каса ҷавоб наметавад. Даже ҳамин баъзе одамое ки ҳастай, ман дар муроҷиат мекунам, мегӯм, фалон блогера чӣ накард, мега, ки смс ман мебина, ответм наметавад. Не ки ман бисёриёша аудиовызов, видеовызов чӣ дар номером занг мезанам. Ба худо қасам, любой ча ина кадоми тамошо каеста бошем, медонам, любой ча ман ҷавоб метавам, гап мезанам. Ман гуфти гапҳо, агар мехоҳӣ, саду дусад не, 400 000 шава подписчики ман, иншолло, ки ман чӣ хеле ҳастам, ҳамун хел ман мисол. Аки ман номи ӯ блогера намегирам, як блогер дига, як апае ман дар видео карда будам, занг зам, Ватсап шакофтам, ёфтам, занг зам, мара 100% дид, шинохтак, мисол, ки ман дар ҳамин корубор, ҳамин видеокуния. Қатим салом алейк кардам, манам салом алейк кардам. Гуфтам: «Ака, як хизмат буд, чӣ мекунӣ?» Гуфт: «Чӣ кор кунам, додар?» Гуфтам: «Ҳамин видеои ҳамин апара, илтимос, як сообщество ка». «Гап нест, гап нест», гуфт. Ба Худо қасам, ҷош дар анда сахтам наво кунам, газиди шавм гап зане. Гуфтам: «Чӣ дар кора, таваккалаш ба Худо». Просто бисёри видеошда мебинам, номи Аллоҳро бисёр истифода мебарад, бисёре баъд ай номи Аллоҳ истифода мебарад. Бигем, барои ҳамин камтар сахтам расид, ки фақат дар видеош гапаш калимаи Аллоҳ аст. 24 соат чӣ видеое мекунад, номи Аллоҳ аст дар забонаш. Не ки агар ҳамунҷа ман мегуфтам: «Чанд сум да мезанӣ сообщество?» Ҷош дар мегуфт, ки нами қасми теч ман медонам, ки бисёреш сум мегӯянд. Не ки, Худоро шукр, намиқа вақт чи любой чи сообщество мегӯянд, ина хитон шоҳидем, любой ча, ба Худо қасам, ма дирам дар кор нест, ма дар ҳамун савобиш бас. Бошед, бошед, Худованд Аллоҳ бошед, эҳтиёт кунед, меҳрубонам. Ана Орзугул Имомназарова, гап нест, апаҷон, шумо ҳам ки ҷойда ҳастен, Аллоҳ нигаҳбонатон боша. Ай ҳамад ман миннатдорам. Ассалом алайкум. Салом, ба пеш, бобоҷон, гап нест, зинда бошӣ. Бале, рост мегӯям, бандарӣ мегарад. Не, ака Рухшона ки Раупова, не, ака, ма рости гап, як блогери дигай, ака, любой блогермон, чӣ фарқ надорад, блогера ё любой ҳамин одами оддиами, о номи Аллоҳро истифода мебарад. Не ки ӯ одам бо ҳаҷ рафтагия, мисол, бисёри баъд гапҳош гапҳои мусулмония. Не ки ман барои Худо гуфтам, барои худам, барои Худо гуфтам, ҳамин апаҷон ая ёрдам кунам, бе сообщество кардани ҳамо ҳамин апай Мавзуна, агар бидонед, ӯ ҳам ҳамин хел видеоҳо мекунад, Аллоҳ баракат шуда. Ҳамо апай Мавзуна любое время сухан кардиам. Якташина Насим, Насима мешиносем, ҳамин бародарами бисёре бас сообщество кардия. Хай, ҳастанд дига бародарое, ки дар ҳамин соҳаи блогерия. Як бор суханаш мекунам, ба Худо, ягон сум талаб на, тамом додарак мегӯяд. Наим Умед ҳамсинф, хубӣ, бобою Ҳабибулло, Худоро шукр, шумо созем, брат? Чокай, Умедҷон, коро хубай, брат? Саломатиё, корборо ҳама иншолло хубай. Ассалому алайкум, акай Бобоҷон, сози, хубӣ? Алайкум салом, мешава, Худоро шукр, раҳмат, шумо созем? Кира меги, бародар? Акия блогера, шаҳр нест, номуша бигирем. Ина Маҷиди Кулобӣ салом нависон. Алайкум салом, сози, брат, хуби, саломатиё хубай? Инаам брат ҳами ҳами Маҷиди Кулобӣ, Ютуб да бизанӣ, меброра. Ҳамиам, Худо баракат шита, любой видеои ҳами чимара ҳами дастгирӣ мекардад. Ассалом алайкум, салом. Насим Қаҳоров, алайкум салом, созе, нака Насим, хубем? Нафаҳмидем, ман аз Ӯзбекистон. Зинда бошем, бародарои Ӯзбекистон, ҳама каса, Худованд нигаҳбонтон бошад. Бо ки ки саломат, ватан пеш хеле дорад. Гап нест, апаҷон, зинда бошем, шумо ҳам дар ҳар ҷой ҳастем, Худованд нигаҳбонтон бошад. Насим Қаҳоров, ма ака не, хай, номтон чия? Хай, чӣ фарқ дора? Ина апа, зинда бошен, апа. Ё Аллоҳ, хай, дунё ҳамия, дига чӣ кор мекунӣ? Ҳами худтон медонед, ки дар момент ма дар ҳамин Москваям, як 4-5 рӯз чи дар Москваям садовода. Камкам ма рекламаҳои ҳами покишиёра мекунам, кроссовка, чизои мужской, женской, фақат обувь ай. Мисол, ман ҳамора камкам реклама мекунам, бо як ягонта дақорато накунем. Хай, ака, корбори ман ҳамия, ман дар ҷое кор кунам, ман кӯшиш мекунам уҷа пеш биравам. Ман барои пешравӣ ҳамун точка мекунам, ки уҷа мара нон мехӯронам, уҷа мара ойлик метаҳад, мисол, зиндагӣ ман пеш мебарам. Ира шумо ҳам бояд бифаҳмем, бародаро. Ташаккур дигам. Дар зинда боши, афаҷон. Салом, бародар, сози хубӣ? Ман хуб. Сози, бародар, хубе, саломатиё хубай? О, худоро шукр, духтарчам соза, алҳамдулилло, соза. Аз куҷои ҳозам? Алло нигаҳбонат бошад. Амин, раҳмат. Россия рафтӣ? О, акай Маҷид, омадем, тарафи Москва даям. Ана чи аст, ку бозори Садовод, ҳамунҷа кор кардастем, ака. Алло ҳамаи мардуми ғариби дунёро нигаҳбон бошад. Амин, омин, омин. Акай Бобоҷон, ман акай Бобоҷон ба пеш. Усмон Кунбедон, салому алайкум, ака. Сози, акай Усмон, хуби, саломатиё хубай? Чӣ ҳол дорӣ? Эй, Аллоҳ шукр. Кору борот хубай, акай Усмон? Бисёри бародаро вақтое ки бекор мешаванд, дар Ватсап менависонанд, мисол, аҳволпурсӣ мекунанд. Ин акай Усмонам як як аҳволпурсӣ мекунад қатимон. Хайр, бисёриёшро медонам, Ватсапи мара надоранд, номерои Ватсап мане ки кадомоеш ки доранд, аз сабабе ки ма ӯ телефони дигаре ма хонада мондам. Ман Тоҷикистон дар як чӣ доштам, тезтайёр доштам, ходохона доштам. Хулас ки коргар наёфтам, ки кор кунам. Ростига маҳкам шикам омадем тарафи Москва, иҷада кор кесам. Иншоалло раҳмон, бо хай ки будем, ҳамин корро кӯшиш мекунем, бо пеш барем, агар Худо розӣ бошад. Ҳамон вақтҳои бекорӣ мерафтем, ҳамон одамои ниёзманда видео мекунем, бародарои хайрхоҳ дастгиришон мекард. Худованд ҳамаша баракат бита. Гап нест, акай Маҷид, зинда бошӣ, Худованд нигаҳбонат бошад. Салому алайкум, брат. Пешандаба. Алайкум салом, брат. Муза хоб мера, ака? Чӣ шид каналат? Рафтеста? Оли аз сообщество шузам, бу нағз мешавад. Парту ҳам бекори мондагӣ да партуфтам, иншолло мешавад. Ҳамун камкам сообщество шузанам, иншолло ки бо дастгирӣ мекунам. Не, ай канал Ютуба беҳтарин. Ай оли бо партофтам, иншолло бо клиент пайдо мешавад. Хай, бадашум дой бука. دومی مردم دوم سیمی مردم دومی مردم. Ё ай кеню болиш. Ҳамин кадамиш клиенте ки ай интернет мияку, арзон ки, ба Худо битеш. Ӯ мардак ай ки тамошо мекунад. Беҳтарин, арзон ки битеш, ба Худо, ӯ мардак ай Ютуб тамошо мекунад, клиент. Худоро шукр, алҳамдулилло, соз. Салому алайкум, брат. Алайкум салом, салом бош. Худо. Худо. Расулов гап, зинда бошанд. Сози худо хунда. Худоро шукр, алҳамдулилло, соз. Шумо созен, хубе, иншолло. Медони, брат, ҳоли ма Тикток, Инстаграма тоғрӣ мекунем, иншолло. Баъд каналҳои туро я реклама кунам. Телеграма и қазам нашид. Ҳоли як тоғриш кунам телеграмани, ҳамаша ба номерои ҳамин Россия мекунам, насиб бошад. Баъд бигем каналҳои хитани дар оҷа бо реклама кан мегирем, иншолло, бо дастгирӣ мекунам, клиент пайдо мешавад. Уна ӯ рӯз меона видео кам партофтам, дар байни якчанд минут як клиент гирифта. Ҳамун кроссовкиҳои нав бо ман мод мебуд, ай ҳамо гирифт. Созӣ, худи. Ассалому алайкум, созӣ, Муҳаммад. Алайкум салом, худоро шукр, шумо созем, хубем, акаму сози, мо дар ҳаққи шумо дуогӯ ҳастем. Усмон, гап не, зинда боши, акай Усмон. Саломатӣ, худоро шукр, алҳамдулилло, кором ҳама хубай. Нест, брат, ака, вазминиш да че? Рости гап, мара монда хеле ҷисман мара монда намекунава. Рости гап, уҷа хайхтон медонӣ ку чанд намуд модели чи ҳастай, обувь ҳастай, женской, мужской. Бояд ки вақти клиент поёнда харидорӣ кардеста, яке мебинад, 40 да пош майда, мега 41 дар кора. Ака, мо он попшоро ҳамаша да магазин намебурем, дуюм этажда склад. Мисол, кадом размери пош дар майда ё калона, мега ки мисол бигирем, 40, мегам да 41 мешава понда. Ана 41 дар склад боло да ман ҳамуҷа шиштагӣ, яке мега 41-ам парто. Ту бояд уже бидонӣ, мисол, ки анам попши клиент выбор кардиай, дар кадом точка да задиай. Уҷа миллион ҳамун попшия, ту ҳамаи ҳамура бояд ту бидонӣ, ки кадом точка да задагиай. Ҳамура дар калат гирифтан як камтар мада, бигем ки ман шалпар намекунам, монда намекунам, аз сабод монда мешавад. Рости гап, акура мо дар байни як моҳу нимои хеле ҳамаеро дар калат гирифта наметавонӣ, қинае камтар. Не ки худоро шукр, дар ин 4-5 рӯз хеле, ака, ҷоҳошона маълум кардастам. Акбар, ҳамиш камтар қинае, ки уже хароб шуда меравин. Он чиз кала дар корае, ки ту бояд дар калат бигирӣ, ки ина кроссовкаи женской дар фалон точка буд, сета склади дрмбадрина, се этажа. Мисол, ту бояд бидонӣ, ки иш дар ҷой, дигараш дар ҷое. Ин ҳамиш камтар ма дар нагрузка меора асабонда. Ба хайр, иншолло, ки ҳамаш хуб мешавад. Кор вазмин нест, фақат кала боша, азоб намекашӣ. Коро вазмин нест. Маем Сафархон, Сафархони ҳамсинфам. Алексей Клим. Бобоҷон. Гап нест, ака. Ҳозир ин ачка ключ партофтам ди, ака, иншолло, ки ҳозир чӣ мекунем. Эй Аллоҳ, хай, намихел. Сафархон, чо кай брат, дигар коро хубай? Группаи ҳамсинфода нестӣ ё ки ҳамҷода ҳасти? Группаи ҳамсинфода агар набошӣ, добавить кунам. Салому алайкум, акай Бобоҷон, чӣ ҳол? Камолиддин. Алайкум салом, братҷон, сози, хуби, саломатиё? Группада ҳасти, баъд ман умуман чӣ накардам. Хайоли ай эфир бубром, иншолло, алоқа мекунем, брат. Хайнам тари, бародаро, ози худтон медонем, бародаро, баъзе одам мега, ки аэропорта мере, телефонҳоро мекунам, ис меша, ус документура. Аки хел бигирем, аки хел бигирем, любой миллата дар аэропорт ози ҳами хел мекунад. Тоҷикора, ҳамаи миллатора ози ҳамаи ҷо ҳами хел шида. Значит, ҳашту ҳашта кор даи, ҳамин сабаб дига вақт намеёрӣ. Ман соати 6 мерам, соати 7:30, 8 бигем, хона меёрӣ. Ман кор даем, ака, дӯсто, дига ҳамунҷа як яки группа мегирем. Хуб, ана, бародаро, боз ин ҳаминҷа як бародара ина Машварат ТВ, Машварат ТВ. Боз ина ключ партоя, она бинависона дар ҳамин канал Ютуб бидроен. Ака, ман медонам, кадом вақте ки хоҳиши мара ягонто чӣ карди, рад кардӣ нестем. Илтимос аст, барои худо, ҳамун бародара Машварат ТВ, Машварат ТВ ози менависона, амуро бидроен дар Ютуб. Ба тоҷикӣ Машварат ТВ бизан, меброи. Амура як обуна шен каналаш да, ягон лайк, як видеои охиронгишда амура номи ма комментария да якта бинависонед: «Салом аз ҷониби Бобоҷон», медиҳад. Ку бинед, чанд нафар мо ҳами бародаро моро бигем, ки дар ҳамин рӯз дастгирӣ мекунанд. Аку акай, мисол, бародарай ай мо хоҳиш карда, ки ку бо ман аз шумо хоҳиш кардистам, ку кадомед, ки агар ки тарафдори ҳами чӣ мо бошен, наворкунӣ ма бошен. Ҳозир мебинем, ки чанд нафар дар ҳаминҷа обуна мешавад. Ман бародара гуфтам, ки бибин, ки чандта подписчика, баъд ай эфири ма бо чандта мешавад, бибин. Ҳозир маълум мешавад, ки дар байни ҳамин 16,5 ҳазор подписчики ма кадомеш тарафдори май, ҳозир маълум мешавад. Ина группавои Сафархон, ина бачаҳо группавой да занг задестан ҳамози мада, ма эфир даем бо. Хоб, хайр, бародаро. Дилшод Шоҳназаров боши, шербача, агар не, зинда бошӣ, брат. Ҳами Ютуб да як бор просто поиск метӣ, Машварат ТВ мезанӣ, сурати як зоғи сиёҳ мемучишта. Короче, ӯ ака ами Туркиядай. Короче, ассалому алайкум, ака бобоҷон. Алайкум салом, бародар, алайкум салом. Хулас, ки и ака дар ҳами тарафи Туркия ҳай. Ана ай Туркия ба тамоми ҷои Тоҷикистон, Тоҷикистон фарқ надорад, Қазоқистон, ай давлат бор рӯй мекунад. Мисол, фарқ надорад, ки хокай, пишокай, любой чизе ки фармоиш метиҳӣ, мегира, мебара, ба любой давлата доставкаш мекуна, роиш мекуна, мерай, мегириш. Эй Аллоҳ, хуби, акай хуб аст, иншолло. Худоро шукр, соз. Ҳай, худат пурсем, сози, хуби, саломатиҳо ҳама хубай? Ози ман амира. Хуб, Хуб. Ана насос. Хуб, салом алайкум, салом. Yok yok, ben Tacik'im. Ben Türk. Türk değil. Ben Tacik'im. Sen Türk müsün? Türkçe biliyorsun babacığım. А, фаҳмо, фаҳмо. Ина, бародаро, ина ҳамиҷа нигоҳ кунед, нами нависондаистам ку, ҳамуҷода Машварат ТВ кардагиай, уна нависондагиай ку. Ман пеш вақт сурати як зоғи сиёҳ мондагӣ, як бомба чизе мондагӣ буд, боз дига чӣ мондагиай. Ана, салом, шумо дига видеома бидро. Иҷа як бародар савол дода, ки ана, салом алайкум, салом, шумо чӣ кораем? Бози ҳамин канали Ютубам бидро, акшар нест, ози ман бугум, баъд бисёре фикр мекунанд, ки ана чӣ мегӯям, худнамоиштӣ кайсе. Барои ҳамин, бародар, бидро, дига видеома тамошо кунед, худтон бар мефаҳмед. Хоб. Ташаккур, çok teşekkür. Teşekkür ederim. Siz Türkçe biliyorsun. Ha, Uzbeksin. Men Uzbekçe bilaman, kam kam bilaman. Türkçe çok güzel bilaman. Хоб, намедонам. Каша, мондестам. Ака, ссылка ра мондестен, ссылка наброместа, иҷода нишон надодеста. Ина ссылка. Узбек. Ben Uzbekçe biliyorum ama çok az biliyorum. Ben Uzbekçe fazla bilmiyorum. Biraz biliyorum. Sen Türkçe biliyorsun. Okey бобоҷон, Аллоҳ ҳамиҷа бошӣ. Гап нест, брат, кулоб, брат. Гап нест, зинда бошӣ, Худованд нигаҳбонат. Benim YouTube. Ha, sen Türkçe bilmiyorsun. Ben Uzbekçe biliyorum. Biliyorum ama çok az biliyorum. Türkçe biliyorum. Evet. Бародаро, ина як борам иҷара бинен, на нависондастам. Кулоб. Гап нест, зинда бошӣ, бародар, кулоб. Ёқ, ман. Ана инами Машварат ТВ, ки дидесен шумо намиҷада, Машварат ТВ, ина нависонде сайку. Ана, короче, ҳами бародара бидроен канали Ютуб, ҳами Ютуб да поиск да бидроен, уна нависондагия Машварат ТВ ба тоҷикӣ бизанен, ана уна намиҷа нависондеса. Ана ин бародара каналаш да бидроен, видеоша тамошо кунен, канал шая дастгирӣ кунен. Мисол, ку мо бинем, чанд қа бародаро моро дастгирӣ мекунанд, мисол, чанд қа бародар дорам, ҳамиҷа ози маълум мешавад. Просто поиск да Машварат ТВ бизанем, бидроен, охирон видеош кадоме аст, ҳамонда якта лайк мемонӣ, каналаш да обуна мешавед. Айноми мегӯй, ки салом аз номи канали Бобоҷон Медиа. Ку баъд мо бинем, ки чандта бародар моро дастгирӣ кардияй. Иншолло, ки бо мо хеле хурсанд мешем. Хоб, мем, бародар Насим. Алайкум салом, ака Насим, сӯзи хубӣ, саломатиё хуба? Канали Хайри мардум бидроям. Хайри мардум, ин ай бародар ки ҳаст, ина Хайри мардум, метавонен ами бародарам бидроен, ина дастгирӣ кунен. Ами тоҷик тоҷика дастгирӣ накунад, дигар миллат дастгирӣ намекунад, бародаро. Ман ранг дигар чиё бори блогеро мегум, мара сумумтен, баъд рекламатон мекунам. Любой та, ба худо, любое время сообщество реклама, фақат ало бугӯ, кора тала, иншолло раҳмон. Мен блогер ё манаён мардум вазири давлат Каримов баланд баланд улумушкун алҳамдулиллоҳ. Ҳама вақт соз боши, ака Насим, Худованд нигаҳбонат бош. Нечинчи siz. Ben Türkçe konuşacağım. Çünkü Uzbekçe çok az biliyorum. Ben 27 yaşındayım. 27 yaşında. Насим, ба пеш. Насим, брат, ҳама вақт ба пеш. Мехтар мега, чанд солаита? Ман узбекиро мефаҳмам, просто гап заданаш да камтар чи медонам. Туркӣ ҷавоб, туркиро мефаҳмам каму беш. Салом алейкум, салом. Ина, бародаро, инами ҷада хайри чи, хайри мардум, хайри мардум номиҷа нависонда саям, бародарам нависонда сай. Амира я эълон кунем, амира я дастгирӣ кунем, бародарҷоно. Насим, ба пеш! Раҳмат, бародар, зинда бошем ҳаматон. Инаи бародармон Насимами канал Ютуб дора, доимо видео мекунад, видеои хуб мепартояд. Гап нест, зинда бошем. Гапа яка ҳича, бародар. Инаме аз ҷои кормон биромадаем, инам камтар бекор шудум, хостем ки як канали ака ҳаста, амуро як бародароро сухан кунем, ки ам бародаро бидроянд, амуро дастгирӣ кунанд, беҳтарин кор мешавад. Инамиҷа Машварат ТВ дар канали Ютуб, инами поиски Ютубда ба тоҷикӣ Машварат ТВ мезанӣ, охирон видеои кадом видео шай партофта, амуда просто медро каналда подписаться мекуниву охирон видеое ки партофта, амуда айноми канали Бобоҷомедия салом мегӯй. Иншолло, бо мо хеле хурсанд мешавем. Ҳамунҷо баъд маълум мешавад, чанд қа бародаро мисол дар дастгири ма. Салому алайкум. Алайкум салом, бародар. Салом, бобоҷон, додари апа, ба шумо умеди дароз, дар корҳоятон муваффақият аз даргоҳи Худо хоҳонем. Хоб, боз закон, гап не, зинда бошем. Шумо ҳам ҳамаи вақт Худованд нигаҳбон боша. Бобоҷон, номерои Насимате, номерои Насим. Рости гап, ма кадом Насима мегем? И бародаре ки нависондаеста, ӯ Насиме ки тамошо мекунем, ӯ неси, дигар ака. Гап не, зинда бошӣ, юракча, зинда бошӣ. Бародарои, нами хайри мардум ҳастай. Ана ина, кадоме ки эҳтиёҷманден, ма дар бисёре баъд муроҷиат мекардем, мисол аз сабаби кори бисёр буд, наметонистем омада. Инами хайри мардум нависондагиай, Ютуб да канал дора, инами ёзи ба канали Ютубиш тамошо дора. Кадоме ки эҳтиёҷманден, инами да ина бинависонед, каналаш дар охирон видеош кадоме чӣ мегӯянд, дар комментария бинависонед, номероша уҷа метатон, зангш бизанед, мерава, дастгиритон мекунад. Бобоҷон, ӯ Насими блогере ки ҳаста, ӯ дорум Ватсапм дай. Рости гап, аз ёд намедонамш, дар Ватсапа. Ака, ссылка партофтеса, ягон чиҷа набуровардеса, намебурора, ба худо. Ина, бародар, ина хайри мардум нависондаеста, инами дар кадоме ки эҳтиёҷманден, муроҷиат кунен. Каналаш ина тоҷикӣ қад поиск кунен дар Ютуб, хайри муҳоҷир мебирояд. Бигенеш, иншолло, мия дастгиритон мекунам. Партош Ватсап мада. Салом алейкум, салом алейкум, салом. Хуб, баро, хай, касоне ки нав дуромадем эфир ина нав дуромагин. Салому алейкум, дӯстон. Алейкум салом, Амриддин Раҳимов. Алейкум салом, бародар, созен, хубем. Хулос ки нафарое ки нав дуромадем, салому алейкум, бародаро. Илтимос, сози эфир даем, Ватсап да менависонем, баъд на эфири ма мечаспад. Сози, тинҷи, бобоҷон. Илтимос, ҳама эфир буд шава, баъд ватсапда бинависонем. Хай, кадом бародаре ки номерои ватсапи мара надора, ана ҳозир ман такрор мекунам, номерора бигирен. Иншоалло раҳмон, бояд дастмон омадгира, бо дальше дар хизмати мардумем, иншоалло. Ман чӣ хеле ки гуфтум, ман тамоми рӯи дунё бирам, дар хизмати мардумам ҳастам. Оз бародаро, бахшиш, ё Аллоҳ, ман ҳар ки ҷое бирам, иншоалло, ай дастам омадгира мекунам, бародаро. Ана ҳай, кадоме ватсапи мара надорен, оз ман мегӯм, ман номерора мегӯм, бародарҷоно. Ассалому алайкум. Салом, Икром Қурбонов. Алайкум салом, бародар. Ман номером оз такрор мекунам. Кадоме ки чӣ хизмати шид, иншоалло, ягон реклама дорем, ягон хепре проблемаое ки дар кор мешавад, ки блогер мекунем, ки ягон навор када партоя, иншоалло, дар хизматонем. Любое время ай дастмон омагира, ранги пештара буд, чӣ хеле пештара будем, ҳамон хеле дальше, иншоалло раҳмон, мерем. Ман куҷои дунё, рӯи дунё бирам, ман дар бари мардуми эҳтиёҷманди тоҷики худмонам. Ина номерома мемонам, оз мегум, номерома бигирем. Кадомида дар корай, як реклама, мошини фурӯшӣ дорӣ, хонаи фурӯшӣ, любой хизмат, не только видеои хайриявӣ, любой хизмат шид, мисол, дар хизматем, иншоалло. 988, и ватсап ай хидмат доимо кор мекунам. 988 54 46 63, 988 54 46 63. Инами ватсапи хидмат, любое время кор мекунам. Бошӣ, худоро шукр, корро созай, бародар. Шумо ҳама вақт зинда бошем, брат. Эй Аллоҳ, хай ку, бародаро, як борга такрор кунам: 988, 988, ватсап, ватсапи хидмат, любое время кор мекунам. 988 54 54 46 63. Любое время хизмат шид, иншоалло, ки ай дастам омадагиша кӯшиш мекунам, ки буд кунем, бародаро. Хай, ма дар Тоҷикистон будам, чанд қай тонистам, аз барои Худо чӣ кардам, неки дальше акмоам ай қафои зиндагӣ хидмон омадам, инами муҳоҷират да чӣ гапа иҷа. Нусрат, инамҷа қатъи бародаро ҳамсӯҳбат гап задистем, инамҷа бародар. Бародаро, як борга хоҳиш мекунам, ай ҳаматон хоҳиш мекунам, ҳамин поиски ютуб дар як бор бидурен, Машварат ТВ, ба забони тоҷикӣ Машварат ТВ бизанем, бародарҷоно. Видеои последний партуфтагишай ку, охирон чӣ видеои партуфтаи намуда, бидурен, каналша обуна бишен, комментариш дар номи мо, видеош дар лайк монед. Ана ай номи ма мисол бинавис, ки салом аз номи канали Бобоҷон Медиа. Ку бинем, чанд қа бародаро моро дастгирӣ мекунад. И просто обрӯи ма чанд қа бисёр агар уда подписаться куна, значит, ман ҳамон қадар обрӯ дорам, бо хеле аз шумо хурсанд мешавам, иншоалло раҳмон. Ку бародаро, ӯ қа вақта намегирам, боварӣ дорам. Салом, кардеш. Алейкум салом, алейкум салом. İyi, sen nasılsın? İşler nasıl? Беҳад афгурума. Хайр, гуфтем, камтар аз бародаро ҳам суҳбат шам, баъд бирем хоб кунем. İyiyim yani kardeşim. Sağ olasın. Türkiye nasıl? Türkiye. İş var mı şu anda iş? Ha, şey, şu anda maaş ne kadar? Fabrikalar, tekstiller, maaş ne kadar? Гап нест, брат, шумодам шаби хеш зинда бошӣ, бародар. Иншолло бо ватсап дар алоқа даем. Иш чок гел. İnşallah geleceğim, inşallah. Ben geleceğim. Ben geleceğim ama bilmiyorum iş var mı yok mu. Aleyküm salam. Aleyküm salam, брат. Созен хубем. Ма Айноя Ҳамадонӣ, Московский район. Şey, ben şu anda Türkiye şey lazım. Niye? İsmi ne? Viza. Viza lazım. Ben de viza at, ben geleceğim. Olur mu? Salam hocam. Aleyküm salam. Sözüm брат, хубем. Нет, нет, алҳамдулиллоҳ. Alper, nereye gittin? Cevap vermedin. Не акай Нурло, и акай Икром, додар акай Лом нест, и дига Икромай. Худоро шукр, корон хуб ай, майда майда ҷимидастем. Медонам, ба худо, беҳад хароб шудам. Ужен ҳам рӯзе ки ман билет ма гирифтам, дар ҳами райони Московский хидмат рафтам, билета гирифтам, ай ҳамун рӯз уже дар фикр задам, ки ман якум бор оместам и тарафи, бигем, ами Россия, якум бор оместам. Рости гап, беҳади бад переживать кардам, беҳади бад. Бо аисе бо иҷаи мулки бегуна омадам, доимо дар кор ҳастам, ҳами фикр, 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 беҳад хароб шудам, ба худои рабин. Иншолло, ба хайр, ҳами танам сиҳат боша, саломатӣ боша, иншолло бо хидмат восстановить мекунем. Ин ҳами Хуршедҷона, ин ҳами бародар мега мо ай Ӯзбекистон, ҳами бародар дина дина буд, кай буд эфир кард. Ана салом алейк кард, хатимон иштиҳа гап зад. Ахир да бо ҳамара ҷазир кард, гапҳои безеб гуфта, хай ба худо месупорем, чизе бига нага. Салом алейк, омадони ба пеш. Омадони ҳама вақт ба пеш. Вес Тоҷикистон ҳама вақт ба пеш, иншоаллоҳ раҳмон. Ма ай Тоҷикистон, ай райони Московский, вилояти Хатлон. Короче, Хатлонский область. Алейкум салом, алейкум салом. Бародаро, ина Машварат ТВ, Машварат ТВ, ина як бор бинен, ҳамин ҷое ки мардум нависондесай, Машварат ТВ нависондесай. Ютуб да хоҳиш мекунам, нафарое ки нав, бародарое ки бародарои мае нав дуромадем, ай ҳамат ма эҳтиромона хоҳиш мекунам, бародаро, инами акамон нависондесай Машварат ТВ. Короче, бидроен, хоҳиш мекунам, поиски нами Ютуб мешава ку, намуҷада Машварат ТВ кунен, поёна бинем, намуҷа нависондесай, аму мебироя. Каналаш да обуна шен, хоҳиш ай омад, каналаш да обуна шен. Ана охиронги видеоша биёен, амуда лайк монен аввало, баъд комментарияш да бинависонед: «Салом аз номи канали Бобоҷон Медиа». Ку мо бинем чанд қа бародар мисол дар дастгирӣ мо. Ман иншоалло боварӣ дорам, ки бародаро мақсад ҳамаи вақт дастгирӣ мекунанд, иншоалло. Дар куҷоӣ? Ма оз дар тарафи Москва, бародар, Фарғона. Фарғонаро медонам, конечно, медонам, буламам. Хеле шид наметавонӣ. О, тоз дига ҳамун саҳар соати 6 кор дадам, то соати 7:30 дига кор даем, мием, тобания мекунем, ужин мекунем, шав мешавад, дига хоб мерем. Ай пайи зиндагӣ, ай пайи кору бор. Лекин иншоалло раҳмон, ман дар куҷое бошам, ҳами то рӯзи мурдан ман бигем ҳами канал Ютуб да ҳастам. Ҳеҷ не, як ҳафта да як бор кӯшиш мекунам ягон видео партом ё ягон эфир кунем, иншоалло, қати бародарро ҳамсӯҳбат шем. Ина бародаро, Машварат ТВ бо нависон, ина бародармо нависон, анами бародара, ина Машварат ТВ ина нависон дестай, бародаро, ина бишносен, ина Машварат ТВ, ана намия бидроен Ютубда, поискда. Бародарҷоно, хоҳиш мекунам, кадоми нав дуромадем, поиски ҳами Ютубда бидроен, Машварат ТВ бизанем, аз сураташ мебирояд. Аввал каналаш до обуна шен, последний видеош кадоме ҳаста, ҳамун видеода бидроем, лайктон амонен аввал, баъд комментарияшда бинависонед: «Салом аз номи канали Бобоҷон Медиа». Баъд ман мебинем, худа медорам, мебинам охирон видеошаку комментарияшда чанд нафар ай номи канали Бобоҷон Медиа ана салом нависондагиай, подписаться кагиай. Иншолло, ки кадоме ки нависондагием, ман кӯшиш мекунам, ки бояд навор кунам ай номи худам ҳамата, мисол, ана чӣ кунам, чӣ мегӯям. Ман гуфтам ку, бародар Зарифӣ, ма дар чием, гуфтам ку, Москва даем, бародар, тарафи Москва. Пратли. Иншолло мешава, ака. Ин ҳамин ки илтимос кам, илтимос кам, на як нафар подписаться кард. Мекунан, иншолло, ки бародаро мекунан, иншолло, бепарво, ака. Ҳаст бародарое, ки мумкин ами чӣ мегӯян, каналта скриншот кардия, шояд ки баъд аз эфири ма бушида мумкин оли бидроям. Иншолло, дастгирӣ мекунам, бепарво, ака. Ман боварӣ дорам, ки ана сухани мара чӣ намекунанд, ман боварӣ дорам. Кай омадӣ? Кай омадӣ? Ма рӯзи якум билет доштам, рӯзи якум омадам. Ина 4-5 рӯз шидам инҷа даем, бародар. Салому алейкум, сози, ака, хубӣ? Алейкум салом, худоро шукр, бародар. Ина, бародарҷонои ман, ина бо нависон, Машварат ТВ ки нависондеса, ина хто набор бибинен, Машварат ТВ нависондагия, она Машварат ТВ. Амоз ина ма чанд бор гуфтам, на як нафар бигем каналш дадромай подписаться кардия. Ина нависондеса, ина Машварат ТВ кардия, ба тоҷикӣ нависондагия Машварат ТВ. Бидроен, хоҳиш мекунам, поиски Ютуб да Машварат ТВ да як обуна шен, хоҳиш мекунам, бародаро. Ана ма ҳама миннатдорам, бародаро. Бидроен, ку чанд нафар моро дастгирӣ мекунад, кубинем, бародарҷоно. Баъд я лайки бимонена, дар комментарияш номи канали Бобоҷон Медиа салом бирасонен. Баъд ман мебинем, ку чанд бародар моро дастгирӣ кардияю хана чӣ кардия, ай номи мо салом нависонда. Бобоҷон амаки ма оли ягон ҷои хуб, аввал худам забона ёд бигирам. Аки ман русиро медонам, русиро медонам, рост шавем, якум бор Россия омадам, гап заданаш проблема. Молодец. Обидов Ҳасан. Тикток. Пожалуйста. Я таджик. Я Аллах. Я таджик, брат. Что это? Игра? Не, не игра. Сози, хубӣ? Шарифхон Қурбонов. Шарифхон, алейкум салом, брат. Хеле сози, хубӣ? Чӣ қазиқӣ? Хая, ки ватани бегуна ҳама хела бисёр суалам зиқи ама. Хайр, иншолло, ба хайра. Мулки бегуна. Шуд, дар мо муроҷиат кунед. Инами Машварат ТВ нависондеса, ина, бародаро, гӯш кунед, ман мехонам. Любой молу ашёҳоро лозим шуд, дар мо муроҷиат кунед, аз любой давлати хориҷа барои шумо чӣ доставать мекунем. Короче, ай любой давлати Европа ба Тоҷикистон, Қазоқистон, Россия фарқ надорад, доставка чизе ки дар кори хӯрокай, пӯшокай, техникай чизе боша, доставка метавона карда. Ана, худо хоҳад. Ассалому алайкум, бародарони мусалмон. Алайкум салом, бародар. Ана, ассалому алайкум. Алайкум салом, апай Гавҳар, сози, хуби? Саломатиё хуба, иншолло. Зиндагиё, хонагиё, ҷиянчои ма созае. Инами апай Гавҳарам, худо баракат шита, чандтао ҳамин видеои эҳтиёҷмандора, ана, бигем, ай мо ягон, бигем, сум талаб кардагӣ нестай, сообщество кардагиай, худо баракатш бита. Хеле бисёриё апай Гавҳара мешиносанд, Гавҳари Кулобӣ. И апа бисёр маро дастгирӣ кардагиай. Мегӯям, мусалмон бояд гузашташа фаромӯш накунад. Подписчикои ма 2000, 3000 беҳад кам буд, дар ҳамон вақтҳоам дастгирӣ мекард. На, худоро шукр, қариб 16,5 ҳазор шид. Ҳозирам дастгирӣ мекунад видеома. Ман миннатдорам ба Худо. Аллакай апай Гавҳара мешиноса, ҳурмат мекунад. Уже канали хушомадедаш гуфтеста. Ана апай Гавҳар гап нест, аз они Машвара ТВ. Салом, апай Гавҳар. Ина Машвара ТВ, инами бародармонам апай Гавҳар беҳад иззату эҳтиром мекунад, саломуш нависондак. Барои ҳамина, бародарҷоно, апай Гавҳар бо мегӯм, беҳтарин шахс. Ҳоли группа баъд медуром, брат. Раҳмат, саломат бошӣ. Гап нест, апай Гавҳар, зинда бошӣ. Худат медонӣ ку, апай Гавҳар, и канали Ютуб доштана, и блогерӣ, ба Худо, ҳамаш як давра. Мумкин ама эфирма мекушам, баъд ай 5 минут кӣ медонад, ки чӣ гап мешавад. Мумкин баъди 5 минут ман аи дунё мерам. Исо и ҳамаш як давра. Чӣ одамое буд, ки гузаштан, рафтан, ака мо мемонем иҷа. Ҳамаш як давра. Ҳами сообщество задан, ҳамё, ба Худо, қа чизи вақта мегирифтагӣ чиз нест, вақта намегира, апа. Не ки ку ман номи ӯ блогера намегирам, апаи Гавҳар. Ҳамн блогер, бигем, звезда, хеле ситора, ҳама мешиноса, весь Тоҷикистон мешиноса, весь Тоҷикистон мешиносаш. Хай, ватсапша кофтам, ёфтам, видеовызов шкам, видеовызов кам ҳаму блогера, ки тем более ӯ блогер фақат номи Аллоҳро мегирад, алҳамдулилло, ҳамин гапҳои мусалмонӣ мезанад. Ман видеовызов шкам, апаи Гавҳар. Гуфтам: «Бародар, салому алайкум». Шинохтакам, дид, мара шинохтак. «Сози додарам, хубӣ?» Гуфтам: «Мешава, Худоро шукр, ака». Гуфт: «Чӣ хизмат кунам?» Гуфтам: «Ака, як хизмате». Гуфт: «Бугӯ, гап нест, мекунам». Гуфтам: «Ами охирон наворе ки партофтагим, як апашкай, амро як сообщество мекунӣ, ай барои Худо?» Ма ай барои Худо гуфтам, хеле чи не. «Гап нест, гап нест», гуфт. Ами хел, ба Худо қасам, гирифт ҷош да. Як вақт айбан чанд қа гузашт, дидам, накарда сообщество. Даромадам, ватсап шуда, гуфтам, менависонам, ба Худо қасам, заблокам кардагия. Ганда қарам кард, ки гуфтам, нигаҳ, ки фақат ай номи Аллоҳ истифода мебарам мардума. Не ки қарам кард. Ман гуфтам, як навор мекунам, мегӯм, ами одам фақат номи Аллоҳро истифода мебара, не ки и Худоро даже намешиноса. Ганда, бигем, сахтам расид. Боистам, фикр кардам, гуфтам, чӣ дар кора? Ма ваъда додагим, ки то ягон блогер ма дар лези накунам, ман ягон навор зиддаш намекунам. Ӯ чӣ кор мекунад, намекунам, ман ба ягон блогер кор надорам. Ман кори хидмат мекунам, ӯ кори хича мекунад. Ман зидди ягон чӣ видео намекунам, то ҳамун времяра ки мада ягон туҳмат накунам, зиддам видео накунам, ман коршо намегирам. Лекин ҳамунҷо камтар сахтам раст, кори ҳамун блогере, ки весь Тоҷикистон мешиносаш, фақат номи Аллоҳро истифода мебарад. Ганда сахтам расид, дидам, заблок кадай. Ана муҷа ганда мада чӣ не ки ман видео накардам. Гуфтам, таваккалш ба Худо. Ассалому алайкум, ҳамшаҳри. Дар гузашта шуд, беҳад зиқ шидем. Худованд машҳур шод гардонад. Омин. О, бародар, хай, рӯзш буд, бидай. Мо шумо якҷо медонем, ози мумкин баъди ҳами эфира киштан мумкин ман ай дунё мерам. Ҳеҷ ка намедонам, бародар. Худо ҷоша ҷаннат кунад. О, апай Гавҳар, ба Худои дунё, 2 рӯза не ки ҳамин любой чи, ба Худо, мара сообщество мега, ака, як чи ки одамое ки ҳазорта подписчик надора, одамое ҳазорта, 2000, 3000, бигем, аймада кам ватсапам да медура: «Акаҷон, як сообщество намекунӣ?» Гап нест, ба ҷони дил медурам, ба Худо, любой таша. Агар ман метавонам бигӯям, ки як сообщество намиқа сум не ки ман да чӣ дар кунам, ҳамун сума ина ман гирифтам, ҳамун сум буд мешава седам. Аю дар даҳақм як дуо гуфтам, мада миллион бор хуб, ай дили ҳамун хирсан шава, мада миллион бор ҳамун сумуш да болоа. Алҳамдулилло, ина кор кардам, даст пои солим дорам, Худоро шукр, Алло ризқи мара метаҳад. Не, медонам, апай Гавҳар. Ман гуфтам ку, ягон блогера кор надорам, ки чӣ кор мекунад, медонам, баъзеш мисол. Фақат номи Аллоҳро мегирад, чӣ мекунад, не ки агар хел бигирем, корое ки мекунад, ҳеҷ ка ӯ корора намекунад. Ман баъзеҳоша медонам, не ки акии хелае ки кадими чӣ коре мекунад, савол ҷавоби хича худаш мега, ман коршу надорам. Кадимиш чӣ коре мекунад, намекунад, таваккалшон ба Худо. Гап нест, апаи Гавҳар, саломат бошен шумо дар шабои хеш. Иншолло ки бо алоқа даем, апа, фуромӯшмон накар. Агар зинда бошем, соқ саломат бошем, иншолло бо алоқа даем, апа. Чӣ хизмат шид, иншолло ки ай дасти мо магиран, ҳамиҷо даем, апа. Гап нест, апаи Гавҳар, дар паноҳи Аллоҳ бошем. Салому алайкум. Тоирҷон, ман Москва даям, брат. Салом алейкум. Алейкум салом. Ман Москва даям, брат. Тоирҷон, брат. Эй Аллоҳ, шукр. Салом дар Истанбул бошад, канали моро соати 11 чанд то обуначӣ бошанд. Инам бародармон Машварат ТВ бо ина нависондак. Мега, соат мода дар Истанбул соат 10:00 шид. Канали моро то соати 11 чанд то обуначӣ мекарда бошанд. Хай, иншолло дастгирӣ мекунам, бародар, ман боварӣ дорам. Салому алейкум. Умар Маҳмадов. Алейкум салом, бародарҷон. Ман Москвара тарафи чӣ даям, брат? Тарафи Садовод, дар бозори Садовод айку, ҳамҷа даям. Тарафи линии 21 бидони агар, ҳамн бозор, хай медони, калон аю Садовод. Линии 21 айку, ҳамҷа даям, брат. Алейкум салом, мешавад, Худоро шукр, корро сӯзай. Ҳама хубай, нинича сӯзай, нинича. Салом алейкум, дар бораи чӣ гап рафтесай? Иброҳим. Ҳеҷ не, бародар, қатъи ҳамин бародаро ҳамсӯҳбат шудестем ҳаминҷа. Бародаро, ина як бори гап мегӯмтун, ай ҳаматон хоҳиш мекунам, бародаро. Инаминҷа чӣ хеле дидесем, нависондеса, ина Машварат ТВ, ба забони тоҷики худмон нависондаги, Машварат ТВ номи каналаш. Ҳаминҷа она як бисо нависондай. Поиск и Ютуб, дар ҷое ки видео дар поиск метин, ҳамонҷо дар поиск кин Машварат ТВ ба тоҷикӣ бинависон, мебирояд каналаш. Хоҳиш мекунам, канали ҳамуда обуна шен. Ана бинен, охиронгӣ наворш кадомиш боша, амун наворша, бародарҷоно, я лайк монена, дар комментарияш бинависонед: «Салом аз номи канали Бобоҷон Медиа». Ку баъд мо бинем, ки чанд қадар бародаро моро дастгирӣ мекунанд. Чанд қай бинем бисёре, ма ба Худо ҳамун қабо хирсанд мешавам, ки ҳамин қадар бародаро дар дастгирии мо ай. Иншолло, ҳама миннатдорам. Салом, акай Бобоҷон, агар мумкин боша, номеротон атен. Чӣ ба мумкин аст, братҷон, ба ҷони дил, чӣ хизмате боша, номеро ма ҳозир мегӯм, ватсапма. Чӣ хизмати кадомида мешава, ман барои мардуми тоҷикам ай дасти момагира мекунам, иншоаллоҳу раҳмон. Биги номерора, бародар, ягон хизмат чи нависон, ма иншоалло ай дасти момагира буд мекунам. 988 и ватсапай, бародар, 988 54 54 46 63, 988 54 46 63, 988 54 46 63, 988 54 46 63 ватсапи хидмат, бародарҷонам. Чӣ гап ҷала? Хай, бародаро, ина охирон бор мегӯм, канали ана номаш Машварат ТВ, бародаро, Машварат ТВ ба тоҷикӣ дар поиски Ютуб бизанен, ози срочно бизанен поискда Машварат ТВ ба забони тоҷикӣ, ана меброя каналаш. Каналша як обуна шена, подписаться кунена. Видеои охиронги охиронгишда бидроем, бародаро, анамуда як лайк моно, баъд бинависонен ай номи канали Бобоҷон Медиа: «Салом аз номи канали Бобоҷон Медиа». Ку мо бинем чанд қа бародар. Ҳозир ман худам медурам, комментарияра мебинам, ҳисоб мекунам, ку чанд бародар дастгирӣ кардия. Не ки обязательно каналиш да обуна шен, я лайки да ҳамун видеош монен. Иншолло, ки бо ман хеле аз шумо миннатдор мешам. Хай, бародарҷоно, ман фикр мекунам, эфирам дуру дароз шид. Хай, як бор гап хоҳиштон мекунам, ҳамин гуфтагима бикунем. Хай, накуненам, маҷбуртон карда наметавонам. Ман фақат хоҳиш кардам. И ака ман хоҳиш кард, ман аз шумо хоҳиш кардам. Ӯ ака мара хоҳиш кард, ман рад накардам. Нахоҳ шумо маро рад кунем гапма. Иншолло, боварӣ дорам, мекунен ҳамин гуфтагира. Чӣ гапа иҷода? Ака, ахир номерота нафаҳмидам. 988 ватсап май, бародар, 988 54 46 63, 63, 988 54 46 63. Хоб, бародарҷоно, дар куҷое ҳастен, чӣ дар ғарибиен, чӣ дар ватанен, Аллоҳ ҳаматона нигаҳбон боша, хонаводатон Худо ҳама вақт тинҷу ором боша. Кадомит безанен, Худо бирен, хонадор шен, соҳиби бахт шен, ё кадомит бешӯен, хоҳаро, апаҳо, Худованд бахтон бита. Аллоҳ ҳаматона нигаҳбон боша. Дар ҳаққи мо ҳам дуогӯ бошен, мо ҳам дар ҳамин мулки ғарибием. Хайр, Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Бо кай ки тонистем, бекор шудем, бо эфир мекунем, иншоаллоҳ раҳмон. Дар ҳаққимон дуо кунем, бародаро. Худованд нигаҳбонтон.